ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Мо имрӯз тасмим гирифтем ки бисёртар саволҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб гардонем. Бо диққат тамошо кунед ва ҳатман дар видео лайк бимонед. хоб, нафарҳое ки мехоҳед моро дастгирӣ кунед ва соҳиби 61 дона падарка бишен, агар тахфиф рафтестай, дар ҳамин видео комментарияда як номери WhatsApp закрепит кардагия. Дар ҳамон номери WhatsApp бидроен салом бинависонед ва информатсияи пурраш барои шумо мерава. шухеле ки дастгиритон суст шудагия, ҳаракат кунед дастгириро нақстар ва хубтар кунед. Як кас нависондаи салом акаи Сорбон меган патентҳоро аннулировать кардестанд. ҳамин гап ягон асос дора ё ин ки не? Рейдҳои нав сар шидагианд меган. бале, рейдҳои нав сар шидагӣ ҳастай, нелегал 2024 рафтестай, мақсад дар мавзӯи ҳуҷҷатгузориҳо. ва барои аннулировать кардани патент мо гуфтем ки мақсад вақте ки шумо трудовой договор надоред ё ки ҳозир аз вақте ки шумо ҳуҷҷат пешниҳод мекунед ва сертификати донистани забони русӣ надошта бошед, агар патентҳои шуморо қабул намекунанд, ҳуҷҷатҳое ки пешниҳод мекунед барои гирифтани патент, ана ҳаморо қабул намекунанд. Бародари азиз, як каси дигар нависондаи салом бародари азиз ва гиромии қадр, даъваткунӣ ба хизмат тамом шудагӣ ҳаста ё ин ки не? бале, даъваткунӣ ба хизмат ба анҷом расидагӣ. як кас боз нависондае ки салом акаи Сорбон, ман дар Якутия ҳастам, гости омадам, ҳоли вақтамро Тоҷикистон бурам, хостам метавонам баргардам ба Русия, илтимос ҷавоб диҳед, пешакӣ раҳмат. мисол мегирем, агар шумо вақте ки мигратсиони картаи гости қатъивориди Россия мешед, тибқи қонунашо бигирем, агар вақти берун биромадантон бо баъди 3 моҳ пас ҳақ ва ҳуқуқ доред ки бидроед. дар ҳолате ки шумо ягон нарушенӣ намекунед, мебуроед боз ягон ҳафта пас ё ягон 10 рӯз пас ворид шиданӣ мешен, хеле вариантош ҳам ҳастае ки ҳичи намеган. боз як каси дигар нависондае ки рӯта сиёҳ кунам балора намедонӣ, 10 бор навиштам ҷавоб намедонӣ. вақте ки савола ҷавоб надиҳем, баъд анам хеле гапҳои пас мезанӣ. ба фикрам то ҳамин савола нависондам 20 бор то ака гуфта дар ҳаминҷа комментария нависондагӣ, рӯи тори бадбахтҳои сиёҳ ки медонед дар ҳамин видеои ма комментария менависонед ва тамошо мекунед. ман 100 боро мегӯям ки ҳамин одамое ки нидастҳои яъне фаҳмиши хуб надоранд, видеои маро тамошо накунед. видеои ма барои одамои баақл ва барои одамои бофаросат мебошад. илтимос, камтар худтон ҳурмат кунед баъзе нафара. ин суханое ки шумо менависонед сабаб намешавад ки ман видеоклипро бас кунам. ба ҳамин хотир изо бикашед, айба бидонед камтарак. як кас нависондаи салом, барои хабарҳои тару тоза раҳмат. зинда ва сарбаланд бошем бародари азиз. мо баҳри шумо кӯшиш мекунем ки ҳар рӯз информатсияҳои даставерни ва аниқа пешкаши шумо гардонем. дар ҳаминҷа ман як нафара ба шумо тавсия доданем, мисол аз Санкт Петербург то Москвара ва Москва то границаи Қозоқистона. барои аз нав кардани ҳуҷҷатҳо, барои перескат кардани граница, дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед ва ҳатман айноми ма гап занед, бо нархи арзон шуморо аз любой ҷои Россия ба границаи Қозоқистона мебаранд. як каси дигар нависондае ки ҳамаш аз байн рафта бошанд. студентский билет барои чӣ дар кор бурад? ҳамаш аз байн рафт гуфта чиро дар назар дорӣ? нафаҳмидам саволта. дар инҷа савол ки нависондӣ пурратар бинависонам. як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака, мара оилам вид на жительство гирифтагия, ман да ягон асос мешава, илтимос интизорум. барои чӣ асос? мисол паспорти Россияро гирифтана дар назар дошта бошем. вақте ки оилат паспорти Россияро мегира, баъдан то ба воситаи оилат метавонӣ ки ҳуҷҷат бисупорӣ, там баъд аввалан вид на жительство бигирӣ. як каси дигар нависондаи салом бародари азиз, дар мавзӯи қонунҳои Европа чӣ ба дигар видео накардеси? видео кардесем. мисол барои иностранни гражданиное ки дар тарафҳои Европа кору фаъолият мекунанд, мо кам-кам оиди қонуну уҳдадориҳошон видео мекунем ва чизе ки нав мебирояд ва информатсияи нав мешавад, мо ҳамон чиза гап мезанем. мисол ҳозираш значит ягон информатсия дар мавзӯи иностранни гражданинои тарафи Европа нест. боз як кас нависонда, мо метавонем дар основанияи падар модар дар гражданство спорем. бале, ба воситаи падар ва модар шумо метавонем биспоред ё ки падар модар метавонанд ба воситаи шумо паспорт биспоранд. боз як кас нависондаи салом ака, чанд бор шид савол метам ҷавоб наметӣ. мегуфтӣ ки ба возраст военни билет метиҳанд.
ва яъне билети мақсад хизмати алтернативиро дар назар дошта бошӣ, аммо синну солат ки 18 сола шида бошад, тибқи қонунгузорӣ даъваткунӣ ба хизмат аз 18 солагӣ муқаррар шудагӣ. Ҳамин синну сола ки бошӣ аллакай метавонӣ. хоб тамошобинони азиз ва гиромиқадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com